салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб аст. Бародари Шамс, як ҷабрдида имин аз канали Муҳаммад ТВ Машин. Бародар, вақте ки буром омадӣ дар канали Ояндаи миллат ҳақиқата гап задӣ, уже 80,000 просмотр дорад. Баъдаи видео Муҳаммад ТВ худаш шуморо занг зад. Занг зад худаш. Гаш гуфт видеоро удалит кар. Ман гуфтам намекунам, чизи мара биёр бите. Вақти ман чиза баридам, ман хоб будам, ту мара худа занг задӣ. Дар эфир 4000 одам нигаҳ дошт. Бировардӣ гуфтӣ ака соҳиби мошин шидӣ. Мошина баридӣ Мерседеса. баъди эфир гуфтӣ ки ман зангтон мезанем. 2 рӯз пас мошин мераса, мошина метимад. Ина 2 рӯзаш 2 сол шудеса. Мардум майра не тӯҳмат мекунам, не ҳичи. Дар ҳамон видео бидроен, мара худаш занг задаги, худаш гуфтаги ки на соҳиби приз шидаги, соҳиби мошина бридаги, шоҳҷоизара ту задаги. Не ки ҳамин одам ама 2 сол видео накардам. 2 сол мара фан кард, дурӯғ гуфт. Ин рӯз метимад, пага метимад, пагаи дигат метим. Не ки ин одам чи хеле мега ку коми видео мекуна, коми чи мекуна, принципиалниан ё и дурӯға и фикри хича. Ягон касура принципиални ягон чи кадаги нест. Ту чизи мара чида ман тура видео мекардам, ё қатъи ту принципиални мерафтам. Чида? Барои коми сабаб? Барои ки наметӣ дурӯғ мегӯи шайтонӣ, инами ту шайтонӣ кардеса, оқибатат ҷазирияй. Ира бифам. Ҳеч ка тура тӯҳмат намекунам. Чӣ хеле ту мегӯи коми видео мекуна, чиша наметавон, садтаво видео мекунам. Лишна ман 100 таи дигат мекунам. Ман ҳаққам. Ман баридагиём. Шумо мошина талаб доред? Ман мошинма талаб дорам. Не ман қатъи ҷанг мекунам, не принцип рафтам, не чӣ рафтам. Чизи мара биёр бите, тамом. Муҳаммад ТВ, ҳар минути секунд мардума ваъда додеси ки билетҳои мара бихарен, авди $100,000. ҳам бозӣ тани агар бизгаронӣ, бо 3-4 солига бо ягон шаҳрванди дигара медавонам. ҳам хеле аст бародар? Албатта хеле мекунам. Ӯ хеле мардак нест, худаш бия чӣ хеле мара угражат мекуна ки хеле ё ман ин Москва даем. Ту мара угражат нака, худат мардак буру. Хе биё хе. Мардак биё. Ту ма қатъи ту бозӣ кардаги? Биё чизи мара ки прафа, ки ноправа, ки принцип рафтаги. И ҳама ту сказка уже пеш мардум да намезгара. И мардум уже бедор шид. Ӯ бедор шида мардум. Медонад ки чӣ бигира. Не ки ку ҳами ту фан кардаги, ҳама медонад ту фан кар. Я то қама нестам чанд касо. Не ки ман гуфтагим ки ягон каса ман ягон кор надорам. Ман қатъи бад принцип рафтам. Ира бифам ки бо мерам да канса қатъи мерам. Ира бифам. Зинда бошед дӯстони азиз. Ма пешанхи бародару миём имина барои шумо. боваршон накунед машини кора дӯстон. Тари бародар беҳад бисёри бад аст. Бисёриёш гап намезананд, фикр кардеса. Бародар 2 сол пеш мошин буркаги аст. Гифтаги нест мошина. Ин мега наметавонӣ дозӣ. Гиҷое мерай бира. Бо мега ки ҷое мерай бира. Гапа би мегӯ ягон ягон ҷо чакидай, ғалтидай, ман намедонам кияй чияй. Чӣ боша кришаи ӯ хадари хе гапо гап мезанад? Ман намедонам охи, ман ҳайронам охи. Ман баридаги, ман ӯра не тӯҳмат кардесам, не чӣ кардесам. Мегӯм чизи мара биёр бите бе видео 2 сол гуфтам. Мехезӣ мегӯ принципиални. Охи ки қатъи ту принципиал. Биё чизи мардума бите ҳеч ка видео накуна. Бале. Бовар накунед дӯстони азиз. Хоҳиштон мекунам ҷавонон.